айни замон дар доираи тадбирҳои ободонию созандагии корҳои сохтмонӣ дар пули бунёдшаванда дар қитъаи сеюми роҳи автомобилгарди обигарм нуробод бо маром идома дорад. сохтмони пул ва роҳҳои ба он васлшаванда аз болои обанбори Роғун бо дарозии 920 метр бунёд карда хоҳад шуд ва бузургтарин купруки мошингузар дар кишвар маҳсуб меёбад. пули мошингузар ва роҳҳои ба он пайвастшаванда бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда мешавад. корҳои бунёдӣ дар иншооти мазкур моҳи майи соли 2025 шурӯъ гардида тибқи лоиҳа давоми 2 соли оянда сохта хоҳад шуд. раванди корҳои бунёдӣ тавассути 60 техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ дар нуқтаҳои гуногуни иншоот вусъати созандагиро касб намудааст. дар сохтмони пул ва роҳҳои ба он васлшаванда бештар мутахассисони ватанӣ ба кор ҷалб гардиданд. дар корҳои сохтмонии иншооти мазкур айни замон 100 нафар мутахассисон ва коргарон шабонарӯзӣ фаъолият менамоянд. масъулон бо мақсади вусъати корҳои бунёдӣ дар иншооти сохташаванда корро дар 3 баст ба роҳ мондаанд. иншоот аз лиҳози тарҳу услуб бузургтарин пули мошингузар дар миқёси ҷумҳурӣ буда бо дарозии 920 метр ва паҳноии 15 метр сохта мешавад. лоиҳа давоми 2 соли оянда татбиқ шуда иҷрои он на танҳо воситаи ба ҳам пайвастани 2 соҳили дарёи Сурхоб, балки аз лиҳози замина гузоштан ба истифодаи васеъи имкониятҳои саноативу сайёҳӣ дар ташаккули иқтисоди миллӣ аҳамияти калидӣ дорад. бунёди пули мазкур дар заминаи татбиқи марҳилаи сеюми лоиҳаи роҳи обигарм нуробод ҷавобгӯ бо талаботи байналмилалии роҳсозӣ сурат мегирад. пули мазкур аз 8 такягоҳ ва 78 мехсутун иборат буда айни замон корҳои пармакунӣ ва бетонгирӣ дар нуқтаҳои асосии иншоот идома дорад. ривоҷи корҳо дар иншооти мазкур ки ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст имконият медиҳад ки пули мазкур дар муҳлати муайян гардида ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. маҳмадалӣ абдукарим, Аюби Маҳмурод, Хайрулло Холмуминзода, Нуробод, Ахбор.